Ба исрофкорӣ нуқта гузошта шавад. Барои ин чӣ бояд кард? Ҳар кас метавонад фикру худро гӯяд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, алҳамдулиллоҳ. Мо ду дар ду ҷаҳон ғайри Худо ёр надорем, ҷуз ғами ӯ дигар ҳеҷ кор надорем. Мо дарахтем пур аз меваи тавҳид, ҳар раҳгузаре санг занад, ор надорем. Тибқи ҳамин бояд ки ҳамаи мутахассисое ки ба ҳамин мутасаддиое ки болои ҳамин гузоштагӣ ҳаст, фақат аз Аллоҳ тарсанд. Наметарсанд. Мо чандин ҷо мешинам, як камбағал кунад, ҳама дар хоне рафта командует мекунанд: «Э, ту намекунӣ». Бой кунад, ҳама чимоша мепӯшад. Бой шох дорад ми ё думи зоитӣ дорад ми? Бой ин кора пеш мебурдагон ҳамин роҳбаро ҳастанд, чунки ҳукумат дар дасти ино чӣ дода? Қонун дода. Раиси маҳалла, участковой, додеми, мисол, женсовет ва ино чӣ кор мекунанд? Ҳамино бояд кам туя рафта ёки депутато қатори мо домулоҳо рафта бояд ки иштирок карда, туя доштан дар кор намедорем. Ҳеҷ кас сарша дар намекунад, намехоҳадам. Ки ганда шавад, мулло ганда шавад, як кас, ду кас ганда шавад, дига ҳама тамошобин. Ман чанд ҷо мешинам, ина ҳамин муллоҳо карасодиям, диги ҷошамай муллоҳо карасиян. Ина неки ислома асоси решаш мана ҳукуматам, ҷаноби олиам чӣ гуфта содаи? Бояд ки халқ бой шавад. Дореми, Аллоҳ гуфтасе ки халқ бой шавад, пайғамбари нозир гуфтасе ки халқ бой шавад. Бояд чӣ мешавад? Ай экономика мешавад. Имрӯз Европа барои чӣ, Хитой пеш рафт, Америка пеш рафт, Франсия, Германия пеш рафт? Чунки ани хеле 20-у 40 дуруғу туи дабдабау як духтардаша дар 100 миллион надод. Як манам ино мекунанд ҳамаш. Ман ҳаққа мегӯм. Ман мо дар ишёр кардем, ман хонаи худам кардамаш, ман якм хонаи худам да кардам. Аввал худамон ислоҳ кунем. Корда мегӯ, дар худат бизан, дар кина, баъд дигар кас назан. Мо дар худмон аввал дар бегуна мезанемаш, тапас кара хуни ва мерезунем, сари худ омад мегирезем. Не, имрӯз мисол гирем, раиси маҳалла қонун дорами, давай штраф буроре. Касе ки туи дабдаба мекунами, мунеш 10 миллион зериш кине. Касалӣ дар куҷой? Касалӣ ана мондай, ҳама ана мо касалем. Ҳамин мо касалӣ агар соз кунем, иншоалло, халқ ба ҷону дил байрақша мезанад. Айб халқ нест, айб мо калонон дай, ҳамаи роҳбарон дай. Худо мега: «Бухӯре, биё, шумо исроф накунед», чунки Худованд исрофкунанда душман медорад. Мана светози дар кор нест, дарш гундим исроф, ав исроф, умр исроф, ҳатто вақт исроф. Мана бинем, ҳатто дар китоби Аттор шайх мегӯянд ки макун исроф оби маҷонӣ, чу ولا تسرفوا. Ҳама ихвонӣ, ҳаме ава дар фақирча гирифти, авдаста гирифти, ҳава исроф накун. Либос исроф. Мана либосе ки мекунанд як арӯсунда, 50-та либос, ҳамаш брак, ҳеҷ кас на кор наметиҳад. 2 сол, 3 сол баъд ва ҳеҷ кас истифодааш намебарад. Мега: «Ай мо дамунд, фалон шид, пистон шид», ҳеҷ кас намегирашам. Исроф ё неми? Ин нону ош исроф. Мисол, биёен, ҳамам гирем, ҳамаму яктан ҷон шем, ҳамаму як команда шем. Худо хоҳад, иншолло, бирем хуна одамо. Хайр, як моҳ азоб мемонем. Мо қариб як сол дар ишор азоб кашидем, лекин ҳамаш дар ҷош ғалтид. Ҳама 100% имрӯз молодец гуфтааст, чунки Аллоҳ гуфтааст ки исроф накун, расво накун, дабдаба накун, камбағал ай худат боло боло дун. Камбағал туя камбағала гуфтан накун. Имрӯз боя туй мехӯрад, мебинами, боя отдельный ҷош карям, бо унҷо бо камбағал намедумаде, анчам чо камбағал ра намедодиян. Мана мо дар ишори мо бира марака бин. Ман на дар бой ҷой алоҳида мекунам, на муллон алоҳида ҷо мекунам. Ҳама қатори халқ мера мешинад, я бирдану мехе чӯ ма шох дорам. Ман рафтаи камбағал хума боло ка отдельный шита, ман да гӯш биёре, ман дай биёре. Мо расво кардаген, ами дабдаба гуфти, ино шӯҳратпарасти, ман мани моро расво карда партофт. Имрӯз ба ин дараҷа ҳастем ки гирифтан дар кор пеша. Ҳолиам вақт аст, иншоалло, я пачаҷоно, ҳолиам вақт худо хоҳад. Имоми Аъзам раҳматуллоҳ як сухани хуб шаст. Ман мо мазҳаб ба ҳамун ҳазрат ман то ҷун дору мегумш. Як одам, як ғулом омад пешиш, гуфт ки ҳазрат, гуфт, ҳамин ман, гуфт, ғулом ҳастам, бисёр, гуфт, дар ҳамин вай хуҷаем хизмат карда, гуфт. Ҳам дар ҳаққи ғуломдорӣ як ҷумъа майза кунӣ, шояд як раҳмаш меда, мо озод кунад. Ин ғулом мисли як қул аст, аз бозор мехараниш, оварда истифодааш мебаранд. Худои шукри, даврао парҳам хӯрд, алҳамдулиллоҳ, несту, лекин таърих намондаги чиз аст. 3 ҳафта гузашт, мегӯяд, 3 ҳафта. Бинед, баъди 3 ҳафта Имоми Аъзам раҳматулло алайҳ дар ҷумъа касе ки гуфт, агар ғулома дар роҳи Аллоҳ озод кунад, ҷош ҷаннатай. Хуҷен мега, хес деда ба фикр, инҷа биё, гуфт ғулом. И гуфт, ман тура барои, гуфт, як 100 000, як 10 миллиона чиз бидӣ, озод кунам, ҷаннатӣ мешидам, гуфта, озодш кард. Ӯ ғулом мега, тури пеши Имоми Аъзам омад, гуфт ки ҳазрат, охи ҳамна 3 ҳафта пеш мегуфте, намешид, имрӯз ҳамин гуфтан ду шарт буд. Ман, гуфт, пул надоштам, ман рафтам мардикорӣ кардам, рафтаи бозор як ғулома харидам, озод карда дидам. Вақте ки ман худам амал кардам, ин гапи ман хуҷаинитина таъсир кард. Гап дар куҷо аст? Ҳозир ман задан кард, ягар ку хунам да мекай бош, меку э рум сия чӣ дар кору тарин, ман худма таъриф кардам, худма бало батта кардам. Раҳмат. Бузургон мегӯянд, ки ҳама кори номақбул аз илми кофӣ надоштан сар мезанад. Домулло Муҷибалӣ, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки ман агар мо ҷавононро соҳиби илм созем, соҳиби илм шаванд, дониш омӯзанд, ба андешаи мо дар оянда ҳамин хатои моро такрор намекунанд. Шумо чӣ мегӯед дар ин бора? Ҳамаи асоси коро беилмӣ аст. Арабҳо мегӯянд: كيف يكون المربي تكون المربى. Тарбиякунанда чӣ хел бошад, тарбиягиранда ҳамон хел мешавад. Оиланда аксар мо беилм ҳастем. Телевизор гӯш намекунад, не, ёки китоб намехонад, дар хонада дониш нест. Мегӯяд, ҷаҳолатга қарши илм. Ҳамин ҷаҳолатга ману шумо ҳастем, нодун, беақл. Инсон накугӯй мекунад. Одамиам хеласия, бачата мегӯянд, кор накугӯй, ҷурта мекунад. Мана ҳозир домло чӣ хел ки гуфта гузашта бошам, будагай ба занакову боркашсодиян. Ман не, ман домлоя гапашон ба фикрашон ба мегуфтагиам, ки не, нафақат ин чиз ба фақат занак айбдор не, дия занака маблағ кад мардак тами мекунад ку занаша шинонда гуд, ман тава анамақа пул метиҳам, аруса ба анамақа чиза мекуна, анамақа чизаша намекунӣ, фалончи кардошам, ман ин корро намекунам гуфтан, вазифа мардако медарод ку мардако ҳамин корро кунанд. Занакоям пули калона аз ҷой ёфта бозор ба мебирод, бозор бибиро ман наметавонад. Занакам ӯй мекунад, ки мардакам ман ба 20 миллион пул дод, 20 миллион сумана ман хароҷот кард даромаданам дар корхона, а 20 миллион зоидиша ман аз ҷой ёфта метиҳам, занакам ӯй ба меғалтад. Хоҳиам қарз бошам, дига бошам ва ҳоказо, чуа ҳама сарчашмаш дар дасти занак аст. Занак мегӯяд, ду як хислати хуб дорад. Гӯш кунед шумо, занака мега, як хислаташ дар ои дида мекунад. Мардака вардаамаш омада, мега, бурода пашка мепартоя. Чуваки создавать мекардаги ҳаёт. Ман як ҷойдам ки хунам чия турими шумо ба қида алоқа мекарди, шумо ҳастед. Мо мардако мерем, мегем, чӣ хеле ака, чӣ мекунӣ, фалон амихе манта тамом. Шумо чӣ анқа курпа бай, шумо онҷа пурсунаса, шумо уже миллиона саб кашидагиу. Не, ҳозир ин тадбирамо ҳама маҳалла ва тадбирамо дода шудага, қарорамо биромага дар даста маҳалла раисо. Сари соланда ин тасдиқи худаша ёфтаги, маҳаллаҳонда майлис шудаги. Майлис ба якта хатога ҳамун ки мардако мегӯд, ки ту майлис ба нарафт, ту шунакат барав, аз хонаҳо рафта ғибатата кавон мангур. Майлисани мардако мегӯд, майлис ба мардако рафсоз, шунак ба рухсат досоз, мардако аз хона рафта тамошобини ба мардако мо рухсат досоз. Чаро майлис ба рухсат наметиҳанд мардако? Мардако занако рухсат тиҳанд, занако рафта салакак ҳамунҷанда шишна, масъулията ҳис мекунанд, ҳис карда гӯш мекунанд дия. Айнан занҳо баъзаш мурдавай турими ҳам мурдахунанда 500-та занак ҳамҷа мерава. Шумо бирем, мо мурдоа медорем, як соат баромад чо намекунӣ? Мурдахонанда имконияти баромад кардан намекунам, баромад нест дар ҳамҷа занаконда. Не, домло, якта чиз. Гӯш кунем, мо дар мардако 100% дар таъзияҳо баъди пеше гур кардан маҷлис мекунем. Чо шумо намекунем? Ман ягон ҷо шумо надидам, ки дар ҷо рафта як бор дар баъзе занако дурмада, ҳамин мурда, ҳамин ай занак ҳевзӣ. Ман таклифам, шумоҳо ман ба ёрдам дода дастгирӣ кунитон, занакои мо сони даст багирим дия, занакои мардако намонанд, мо киво тарғибот кунем. Раҳмат барои суҳбатҳои пурмазмун. Донишманде мегӯяд, ки аз донишманде пурсиданд, ки ислоҳи башар чист? Ислоҳи башар Ҷуз ислоҳи худӣ чизи дигаре нест. Яъне ислоҳи худӣ гуфта, инҷо мо ислоҳ кардани худамонро дар назар дорем. Такрор шавад ҳам, мегӯем, ки ҳар яке мо худамонро ислоҳ кунем, ҷамъият пеш меравад, тараққиёт мешавад, ана ҳамин гуна бидаътҳо, ана ҳамин гуна исрофкориҳо аз байн бардошта мешаванд. Ва умед дорем, ки аз ҳамин суҳбати мо тамошобинон хулосаҳои зарурӣ бароварданд, ҳадди ақал панҷ нафар ба роҳи рост баргарданд. Аз ҳамин суҳбати мо хулоса бароварда, мо худро хушбахт меҳисобидем. Саломат бошед.